Ассалому алейкум дӯстони азиз, созаи нағзани саломатиё хубай духтарако нигоҳ кунед чихе итальянкои фасон омадагиай. Медонам ки бисёриё ин навора интизор будан. Марҳамат, ина боз омад ҳамон материалое ки шумо мехостен. Ина духтаро нархшон 150 сомон, оригиналошай итальянка якум сорт. Ҳамқа киртада хушрӯ мебиёя. Ира бинед духтаро, инаи тамом шудаги буд, наёфта будан духтарои мо. Анаи гилам бисёриё присида будан, наёфта будан. Ина пафтор омадагиай духтаро успед кунен. Азанам ино дархост кунен. Иҷа дози бо чанд та новинкаи фасон омадагиай ҳамаша нишон метам. Игла бинен охи ҳамқа киртада бо фасон меброя. Касоне ки итальянка харидагиан бовар кунен чанд бори бо заказ кардан, барои ки материалаш маҳқулшон шид. Марҳамат духтаро, доставка дорем. Доставка фақат дар Душанбе, доставщики мо занай. Бо дили пур метавонен дархост кунен духтарако. Ҳами аз рӯи навор гирифта сурат партоен, мо шумода доставка мекунем. Илтимос сурат напирсен, суроға напирсен духтаро. Фақат доставка катия ино. Мана марҳамат иша бинен, ишам гули новинкаяй. Киртада беҳад фасон меброя, ҳам платья, ҳам киртада хушрӯи бад меброя. Бинен охо чихи глош фасонай необычняй. Ана бад гули навбо. Ина савз ишам хушрӯай диден. Ази расветка ая? Ази бо расветка ҳастай? Марҳамат ина ҳаст. Мана инай бо расветкаш кабутай духтаро. Ай пеш хушрӯай кабутини хеле чигум тона тёмный хушрӯай да. Ина марҳамат агар маъқултон боша бигирен аз рӯи ҳамин навор скриншот кунен равон кунен. Мо шумода доставка мекунем. Ана баъд сабзи талха баргша бинен. И сабзшам фасон. Мана бисёриё ин глора мекофтан. Ина омадагиай духтаро бо дили пур акос скриншот карда равон кунен. Мо шумода доставка кунем. Ана баъд ина гила хушрӯ харида будан удофаш. Чанд касода нарасида буд. Ина духтаракои азиз бо омадагиай. Касе ки ҳами гила мекофт марҳамат ҳастай в наличии. Гирифта скриншот кунен, мо шумода равон кунем. Ина иш ба новинка. Иқа хушрӯа иям. Ира бинен чихи фасонакай. Ина марҳамат дар навор хушрӯ карда тамошо кунен. Баъд скриншот карда равон кунен духтаро. Сурат надорем. Ина нигоҳ кунен. Иглам мепирсидан ҳастай. Ана ба ина игл. Иглам хушрӯа. Аз ин маҳози дига цвеча шумода нишон додам. Бо ина дига рангшам будай. И дига рангшай диден бо. Ина марҳамат ина иглам фасон. Иглам бисёриё кофта будан. Ина омадагиай. Аз ина метонен ки дархост кунен. Мо шумода доставка мекунем. Мана ҳамаш гулои фасон, ҳамаш хушрӯ духтарако. Боварӣ дорум маъқултон мешава. Иша бубинен аҷоибот. Аҳамияти необычнянд, и гуло нестайн ҳама ҷода. Мана ҳами итальянкои оригинал ҳамаи гулош фасонай. Чи иш нигоҳ кунен. Ҳамаш. Ана ишам аҷоибак. Касе ки гули майда мехоҳа, ина новинка гули майда. Ина мехе ярки фасон баеш рангаш. Марҳамат. Кадомиш ки дар корайтона метавонен суратча партоен. Мо шумода ба зудӣ доставка мекунем. Баъд як чи дига духтаро, агар шумо дар Душанбе бошен, доставка пулш баъди доставка. Доставщик бурда дастонда метяпад, сума мегира. Ина нигоҳ кунен. Ина иглам аҷоибай диден. Киртада бо хушрӯ мебиёя. Ҳамқа фасон гила и ҳам платья да хушрӯ мебиёя. Ҳам мисол киртада. На. Аҷоиб. Ина игле ки ҳозир нишонтон додам ку духтаро сирх. И рангшам омадай диден. И рангшам фасон. Чи хеле ки дар инами навор дидестен духтаро ранго ай пешанам хелиян. Дига ранг нест. Ина нигоҳ кунед. Ина ирам хушрӯ харида будан. Иглам хушрӯай. Мана инаи оранҷевишам фасонай. Диди? Ана баъд анаи як рулон биромадай. И гил набуд тамоман. Якум бар омадаги буд, дарав тамом шид, дига набуд. Ина як рулони дига омадагиай касе успед кард, марҳамат метонен ки скриншот карда дарава как равон кунен. Мо шумода ба зудӣ доставка мекунем. Мана нигоҳ кунен. Ишам ҳастай гули майда. Гул бисёр омадагиай. Ана баъд ина итальянкарам бисёриё гирифтагӣ будан, пирсидагӣ будан. Ина бо омадагиай духтаро. Ина миқаи дига омадай. Тонен дархост кунен, мо шумода доставка кунем. ҳамаш фасон, аҳамиятен ҳамаи гулош необычни хушрӯ. Инамиам ҳамхе. Ино ҳамаш борои оригинал итальянкои якум сортай. Мана нигоҳ кунен. Шушта мепушен. Ба итальянкаи хеле ки обда намедроя, итальянка. Обда намедроя. Мана
аҷоибот ана иш бо дигар гилаш диден ай фиолетови ду модел омадагия и гили ияй ана иш боша бо дигар хелай гилаш ҳо и ранги ияй ана иш боша дигар гилай мана хулас духтаракои азиз кадомиш ки маъқул шид сурат гирифта партоен мушмода доставка кунем бо ҳамин навори имрӯза ҷамъ бас мешавад хайр саломат бошед